ҷавононро аз ифротшавӣ боз медорад. Будани барнома ҷавонии давраи шавқу шӯр аст. Як касе бо нӯшидани оби бисёр хунук ифротӣ шудааст. Барои чӣ? Барои он ки аслан дуруст нест. Рисолати ҳар як инсон зиндагӣ кардан аст ва чӣ тавр зиндагӣ кардан ба худи ӯ вобаста аст. пас аз ифротшавӣ ва бо ҳаёти солиму осоишта бимонем. Ассалому алайкум. имрӯза ҳамсуҳбати мо ҳастанд номзади илмҳои сиёсӣ Шералӣ Ризоён. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, зинда бошед. як мисоли мушаххасе гӯед ки ба фикри шумо ҷавононро аз ифротшавӣ боз медорад. Яке аз роҳҳои асосии аз ифротшавӣ боз доштани ҷавонон ин доштани барномаи худи аст. вақте ки инсон барои зиндагии худаш ҳадаф дорад, ӯ кӯшиш мекунад ки барои расидан ба ин ҳадаф тамоми тавонмандиҳои фикрию физикии худашро сарф кунад. аз ин дидгоҳ будани барнома, ба виҷа барномае ки тавонад инсонро ба саодат расонад, ин чиз бисёр муҳим аст. чунки ҷавонӣ давраи шавқу шӯр аст ва аз ин ҳисоб доштани ҳадафҳои баланд дар зиндагӣ, доштани орзуҳои бисёр бузург инсонро метавонад хеле ва хеле ҳадафманд созад. ва ҳамин чиз метавонад барои як навъе аз ифротшавӣ ҷавононро боз дорад. вале ин ҳам ба истилоҳ нӯшдору нест. чунки мо мебинем ки ифротшавии ҷавонон ва умуман ифротшавии шаҳрвандон ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам берун аз қаламрави кишвари мо бо сабабу омилҳои мухталиф ба вуҷуд меояд. дар баъзе ҳолат ин сабабу омилҳо ба ҳамдигар на танҳо мувофиқ нестанд, балки онҳо дар мухолифат ба якдигар қарор доранд. агар як касе ба истилоҳи агар омиёна гирем, як касе бо нӯшидани оби бисёр хунук ифротӣ шудааст, дигаре бо нӯшидани чойи гарм, дигаре бо нӯшидани обе ки дар ҳарораташ мисли ҳарорати хона аст. аз ин ҳисоб ман гумон мекунам ки фақат ҳадафманд будани ҷавонон дар зиндагӣ, доштани орзуҳои бузург ва рафтан ба ин орзуҳо ҷавононро метавонад ҳам аз ифротшавӣ ва ҳам аз дигар падидаҳои номатлуб боз дорад. мегӯянд асосан ҷавонон ба ин роҳ шомил мешаванд. шумо чӣ ақида доред? пажӯҳишҳо ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам берун аз кишвари мо нишон медиҳанд ки гурӯҳҳои хоси осебпазир ба ифротшавӣ нест. ҳар як табақа новобаста аз сину сол метавонад ифротӣ шавад. вале бинобар сабаби он ки ҷавонон дар камолот, дар авҷи шаклгирии ҷаҳонбинии андеша ва умуман кори ояндаи худ ҳастанд, аз ҳамин ҳолат на танҳо гурӯҳҳои ифротӣ, балки дигар гурӯҳҳои ҷинояткор сӯъистифода мекунанд. азбас ки ҷавонон як гурӯҳи калони иҷтимоии хеле фаъол ҳастанд, барои онҳо зуд ба ҳама чӣ расидан хос аст. ҳам соҳиби сарват шудан, ҳам соҳиби ному ё чизи дигар шудан, онҳо мехоҳанд ба ҳама чиз зуд расанд. ва ин як хостаҳои ҷавонӣ аст. аз ҳамин ҳисоб бештар мутаассифона ҷавонон ба ин роҳ мераванд. вале бояд гӯем ки бори дигар ки ягон гурӯҳи хоси осебпазир ба ифротшавӣ нест. ҳамаи гурӯҳҳо нисбат ба таблиғоти экстремистӣ як навъ осебпазирӣ доранд. ташаккур. роҳҳои ифротишавӣ хеле зиёд ҳастанд ва аммо чӣ гуна роҳҳо метавонанд ба фикри шумо шахсро аз ифротишавӣ боз доранд? аввал бояд маълум кард ки имрӯз гурӯҳҳои экстремистӣ бо кадом роҳ ба сафи худ мардумро ҷалб мекунанд. ин пеш аз ҳама бо роҳи таблиғот аст, таблиғоти онлайнӣ. азбас ки ҷомеаи иттилоотӣ дар кишвари мо фарогир шудааст ва ҳар кадоми мо аз дастовардҳои ҷомеаи иттилоотӣ бисёр васеъ истифода мебарем, табиист ки ин чиз аз ҷониби гурӯҳҳои ифротӣ васеъ истифода мешавад. яъне шабакаҳои иҷтимоӣ ва дигар барномаҳои паёмрасон ки барои гуфтугӯ бо хештабор, намедонам, барои пайдо ва дарёфт намудани барномаҳои мухталифи омӯзишӣ истифода мешавад. ин чиз низ аз ҷониби гурӯҳҳои экстремистӣ мутаассифона истифода мегардад. вале ба назар бояд гирифт ки шабакаҳои иҷтимоӣ ки дар он ҷо таблиғот аст, инҳо
худшон абзор ҳастанд. яъне ин ба монанд ба ин аст ки агар мо як корди бисёр тезро ба дасти як кӯдаки хурдсол диҳем, вай ҳатман ба худаш ҷароҳат мерасонад. вале агар кор дар дасти як кадбону бошад, мо ҳатман мебинем ки як хӯрок ва чизҳои бисёр болаззат пухта мешавад. агар кор дар дасти ошпази моҳир бошад, пас вай намудҳои гуногуни хӯрокро мепазад. ва ё ин ки кор агар дар дасти мутахассиси соҳа бошад, вай метавонад аз ин чиз яъне кор ба мазмуни чизи тез даҳҳо намуд ҳунар аз ҷумла манаин кандакорию чизҳои дигарро офарад. яъне чӣ хеле ки кортро истифода баранд, вай ҳамихел натиҷа медиҳад. бинобар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ низ азбас ки имрӯз ба василаи асосии ҷалби шаҳрвандон табдил ёфтаанд, барои пешгирӣ бояд боз ҳам аз худи шабакаҳои иҷтимоӣ истифода кард, ба вижа офаридани ривоятҳои алтернативӣ ва ба вижа ривоятҳои мусбат бисёр бисёр муҳиманд, то дар баробари таблиғоти андешаҳои экстремистие ки дар фазои иттилоотӣ мо мебинем, баъзе унсурҳои созанда низ бошанд, баъзе ҷойгузинҳо барои рушду пешрафти ҷавонон бояд пешкаш шаванд. ин чиз ҳатман натиҷа меорад. барои чӣ? барои он ки худи ифротгароӣ ин як навъи ҷаҳонбинӣ аст. бо ҷаҳонбинӣ танҳо бо офаридан ё пешкаш кардани ҷаҳонбинии ҷойгузинӣ метавон мубориза кард. аз ҳамин ҳисоб агар ҳамин василаҳо истифода шаванд, агар абзорҳои ё ин ки ниҳодҳои пешгирикунанда, ба вижа ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ аз шабакаҳои иҷтимоӣ на барои сохтани продуктҳо аз рӯи грант ки баъди ба итмом расиданаш баъди як ҳафта дигар ҳеҷ кас ба хотир намеорад, балки барои дарозмуддат продуктҳо ё контенти бисёр қавиро офаранд, ин чиз ҳатман барои пешгирӣ кардан ва барои офаридани ҷаҳонбинии ҷойгузинӣ низ сабаб мешавад. ташаккур. ба фикри шумо барои чӣ номи Тоҷикистон ва доиши Хуросонро дар расонаҳо баробар меҳисобанд? дурусттараш баробар истифода мебаранд, барои он ки вақте ки мо дар бораи ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем, дар давоми 2 соли охир бо назардошти ин ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар як идда амалиётҳои даҳшатафкании доиши Хуросон ширкат доштанд, ҷомеаи ҷаҳонӣ, расонаҳои байналмилалӣ ба шаҳрванди Тоҷикистон будани ҳамин афрод бисёр бисёр таъкид мекардагӣ шуданд. ба ибораи дигар, якҷо овардани номи Тоҷикистон ва доиши Хуросонро мо аз рӯи формулаи худшон сохтанд, худшон паҳн карданд ва худшон ба он бовар карданд метавонем истифода кунем, зеро ки аз рӯи хабарнигории байналмилалӣ, ба вижа стандартҳои ин хабаргузории байналмилалӣ таъкид кардан ба номи як миллат, ба номи як давлат аслан дуруст нест. вале мо мебинем ки якҷо овардани номи Тоҷикистон бо доиши Хуросон ҳадафмандона иҷро мешавад, чун худи доиши Хуросон як лоиҳаи бузурги ҷеополитикӣ аст ва дар паи худ ҳадафҳои муайяне дар қаламрави Осиёи марказӣ, ба вижа дар Афғонистон ҳам дорад. бинобар ҳамин ба чолиш кашидани номи Тоҷикистон ин як нав офаридани баъзе ноҳамвориҳо ба сиёсати усулии кишвари мо дар самти муқовимат бо терроризм аст. чунки Тоҷикистон яке аз дастандаркорони раванди душанбе дар арсаи байналмилалӣ аст. раванди душанбе чи аст? раванди душанбе ин силсилаи конференсҳои сатҳи баланд ҳастанд ки бо иштироки мақомдорони сатҳи болоии кишварҳои гуногуни дунё зери партави созмони милали муттаҳид баргузор мешаванд. ва муҳтавои конференсҳои раванди душанбе ки мо аз соли 2016 то ба имрӯз 3 чунин конференс дар пойтахти кишвари мо гузашт, мебинем ки он ба мавзӯъҳои бисёр актуалии муқовимат ба экстремизм, ба вижа ба маблағгузории экстремизм равона шудааст. бинобар ҳамин ин падида як падидаи бисёр манфӣ аст. вале ба ин ба назар бояд гирифт ки шояд
аввалин кишваре ки манфиатдор набошад ки шаҳрвандонаш ба ин чиз даст зананд, ин Тоҷикистон аст. Ва тоҷикон ҳаргиз бо амалҳои даҳшатафканӣ дар арсаи байналмилалӣ дар тӯли таърихи худ машҳур набуданд. Мардуми мо бо фарҳанг, бо дониш, бо кишваркушоӣ машҳур буд ва албатта ин чиз низ як давраи гузаранда аст. Вале бо назардошти бозиҳои бузурги геополитикӣ ки имрӯз дар минтақа мо мебинем, хаччадор кардани иқдомҳои Тоҷикистон дар самти муқовимат ба экстремизм ва зикри пайдарпаи шаҳрванди Тоҷикистон будан, тоҷик будан ё зодаи Тоҷикистон будан ба ҳамин ҳисоб аст. Ва агар шумо хоҳед ки мисолҳои муайян бошад, пас бинед ки дар ҳамаи он даврае ки амалиётҳои террористӣ дар саросари дунё гузашт, шаҳрвандони кишварҳои гуногун ба ин кор даст зада буданд. Лекин мо дар расонаҳо таъкид ба шаҳрванди куҷо будани ин афроди даҳшатафканро намебинем. Вале агар худое накарда ягон шаҳрванди гумроҳшудаи мо ба ин чиз даст занад, таъкид ба таъкид шаҳрванд ё зодаи Тоҷикистон будан зикр мешавад, ки ин ба назари ман ба стандартҳои хабарнигории байналмилалӣ на танҳо мувофиқат намекунад, балки мухолифат низ дорад. Ташаккур. Шумо ҳамчун мутахассис чӣ назар доред ба ҳамин ақидаҳое ки ё ба ҳамин гӯем дасткориҳое ки мекунанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар мавриди нисбат додан тоҷиконро ба террорист ё ки ба экстремист? Мо гуфтем ку ин ба назари ман як идомаи бозиҳои геополитикӣ аст ки аз ин чиз паёмҳои равшани онро мо дар изҳоротҳои ҷонибҳои муайян шурӯъ аз моҳи декабри соли гузашта дида будем. Ҳамчунин ҷонибҳое ҳастанд ки мехоҳанд худро як нав бачаҳои хуб баҳогузорӣ кунанд, ё муаррифӣ кунанд, гӯянд ки мо бад ҳастем, вале аз мо низ бадтарҳо ҳастанд. Ин пеш аз ҳама ба назари ман пайванд додани номи Тоҷикистон бо Доиши Хӯросон пеш аз ҳама ба он барномаҳо ва кампайни иттилоотие ки аз ҷониби ҳаракати Толибон роҳандозӣ шудааст, пеш аз ҳама ба ҳамин чиз бастагӣ дорад. Чунки маҳз роҳбарони имрӯзаи Толибон ки ҳукуматро дар Афғонистон ғасб карданд, онҳо бештар манфиатдори пайванд додани номи Доиш Хӯросон бо тоҷикон ва шаҳрвандони Тоҷикистон ва худи Тоҷикистон манфиатҳои муайян доранд, ки ба назари ман ин як баҳси бисёр ҷудо аст. Таҷрибаи пешгирии ифротишавӣ бештар дар кадом кишварҳо рушд ёфтааст ба фикри шумо? Нигоҳ кунед, ҳар кишвар ки бо ин падида рӯбарӯ шуд, барои худаш як таҷрибаҳои хос дорад. Гуфта наметавонем ки таҷрибаи як кишвар ё гурӯҳи кишварҳо бисёр муваффақона будааст. Чунки агар дар бахше он муваффақ бошад, дар бахши дигар он тамоман натиҷаҳои баръакс додааст. Масалан, Фаронса барои ба ҳаёти осоишта баргардондани ифротиҳои собиқ барномаи бисёр дарозмуддат таҳия кард ва онро татбиқ намуд. Вале натиҷаҳои ин барнома комилан баръакс буданд. Яъне он чизе ки пешбинӣ мешуд ки ба даст оварда шавад, ин чиз нест. Вале ман гумон мекунам ки кишвари мо дар паҳнои собиқ шӯравӣ яке аз таҷрибаҳои муваффақ дорад. Он чизое ки мо дар кишвар дорем, дар дигар мамлакатҳои ҳамсоя ин чиз ба назар намерасад. Нигоҳ кунед ки ҳанӯз даврае ки қудрат Доиш дар авҷи қудрат буд, соли 2014 дар кишвари мо тағйироту иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ворид гардиданд, ки мувофиқи он нафаре ки холисан аз ин чиз даст мекашад ва исбот мекунад ки дар амалиёти ҷангӣ иштирок накардааст, аз ҷониби мақомоти давлатӣ баъди санҷидан авф мешавад. аксари кишварҳои дигар вақте ки шаҳрвандонашон ба сафи ҳаракатҳои экстремистӣ шомил мешаванд, онҳоро аз шаҳрвандӣ берун мекунанд. Вале дар кишвари мо ин таҷриба ҳаргиз набудааст, балки кишвари мо кӯшиш дорад ки тамоми шаҳрвандонаш ки бо ин ҷурм дар пайгард қарор доранд, онҳоро ба ватан орад ва онҳоро дар мувофиқи қонунгузории миллии Тоҷикистон онҳоро
аз озодӣ маҳрум кунад. Барои чӣ чунин аст? Барои он ки давлати мо аз аввалин кишварҳои Иттиҳоди Шӯравӣ буд ки умуман бо мушкилоти терроризм ва экстремизм дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ дасту панҷа нарм кард. Ва мо хеле хуб медонем ки ҳамаи онҳое ки зодаи Тоҷикистон ҳастанд ё волидайни онҳо зодаи Тоҷикистон ҳастанд, вақте ки дар зери таъсири андешаҳои экстремистӣ мемонанд, вақте ки ба воя расиданд, ҳатман таҳдиди асосиро ба кишвари худ мекунанд. Мо мебинем ки тақдири он кӯдаконе ки дар солҳои 90 аз Тоҷикистон ба Афғонистон ва аз он ҷо ба кишварҳои дигари мусалмоннишин рафта буданд, ҳамаи онҳо баъди ба воя расидан, як бахши бузурги онҳо ба сафи созмонҳои террористӣ шомил шуданд ва ба кишвари мо, ба субот ва амнияти кишвари мо таҳдид доранд. Ва аз ҳамин ҳисоб аввалин шуда аз кишварҳои ҷангзада, ба вижа аз Ироқ, баргардондани занон ва кӯдакони собиқ узви Доиш низ дар Тоҷикистон амалӣ шуд, ки дар 3 давра ба кишвар оварда шуданд ва баъди нигаҳдории муайян бо омӯзишу таҳқиқоти онҳо ва умуман ба ҳаёти осоишта мутобиқ кардани онҳо ба хонаводаҳои худ баргардонда шуданд. Ва вижагии дигари ҳамин таҷрибаи Тоҷикистон дар ин аст ки агар дар кишварҳои дигар созмонҳои ҷамъиятӣ, созмонҳои байналмилалӣ барои ба ҳаёти осоишта баргардондани онҳо кор карда бошанд, пас дар Тоҷикистон бо ин кор танҳо мақомоти давлатӣ кор карданд. Ва ин ҳолат низ барои он буд ки ному насаби ин одамон барои доираи ками мардум ошноӣ дошта бошад, чун агар воқеан ислоҳ шуданду ба воя расиданд, нисбат ба онҳо ягон намуди стигма ё як чизи зери бо даст нишон додан ва чизи дигар ба вуҷуд набиёяд. Бинобар ҳамин давлати мо бо вуҷуди маҳдуд будани имкониятҳои иҷтимоӣ ва иқтисодияш тамоми кӯшишро кард ки бо имконоти мавҷудаи худаш ки аз тарафи вазорати маориф, вазорати тандурустӣ буд, ин чизро амалӣ кунад. Ташаккур. Зинда бошед. Чӣ хеле ки гуфтед, ифротишудагонро ислоҳӣ ҳаст, яъне ки ҳаст ба фикрам? 3 намуди ифротиҳо ҳастанд. Ифротиҳои аввал, гурӯҳи аввал онҳое ки аз рӯи шавқу ҳавас, аз рӯи надонистан ба ин чиз рафтанд, вале андешаи онҳо заҳролуд нашудааст. Имкони бозгардонидани чунин нафарон ҳаст. Нафарони дуввум онҳое ҳастанд ки пеш аз ҳама қурбонии ҳаракатҳои экстремистӣ ҳастанд, яъне падарашон ба ин чиз рафтааст ё ҳамсарашон рафтааст. Худи онҳо ба чунин ақидаҳо нестанд, зеҳни онҳо, андешаи онҳо заҳролуд нашудааст ва инҳоро низ имкони бозгардонидан ҳаст. Табақаи сеюм ё гурӯҳи сеюм онҳое ҳастанд ки аллакай мағзашон заҳролуд шудааст. Ин гуна табақа, ин гурӯҳ ҳеҷ вақт ислоҳ намешавад. Ду гурӯҳи аввалро ислоҳ кардан мумкин аст, гурӯҳи сеюмро имконият надорад, чунки онҳо аллакай ҳуввияти онҳо, бофтҳои ҳуввиятии онҳо комилан тағйир кардааст, ки ин раванд барои онҳо бебозгашт аст. Ташаккур. Ба бинандае ки ҳозир моро мебинад чӣ гуфтанӣ ҳастед? Таманниёти ман барои шумо дӯстони азиз ин аст ки ҳеҷ вақт бо ҳамин мушкил, бо ҳамин падидаи номатлуб на худи шумо, на хонаводаи шумо ва на нафароне ки дар муҳити атрофи шумо кору зиндагӣ мекунанд ба ин чиз рӯбарӯ нашаванд. Ҳамеша ҳаёти осоишта ва ҳаёте дошта бошед ки тавонед дар он хостаҳои худро бароварда кунед. Раҳмат. Суҳбате доштем бо номзади илмҳои сиёсӣ мутахассис Шералӣ Ризоён. Ташаккур. Зинда бошед.